агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 3 апрели соли 2023 аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва ба додгоҳ ирсол шудани парвандаи ҷиноятӣ зидди Музаффар Пӯлодов, корманди МБТИ шаҳри Истарафшан хабар дод. Бино ба иттилои маркази матбуоти агентӣ, Пӯлодов Музаффар Маъмурович ба ҳайси мутахассиси шӯъбаи ба рӯйхатгирии техникии корхонаи давлатии фаръии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳри Истарафшан кор карда, зимни фаъолияти корияш аз шаҳрванда барои мусоидат намудан, ҷиҳати гирифтани шаҳодатномаи истифодабарии замин ва гирифтани шаҳодатномаи қонунигардонии дороиҳо ба манзили номбурда маблағи 33 000 сомониро бо роҳи фиреб гирифта тасарруф намуда ба аз зарари калони молӣ расонидааст. Агентӣ афзуд, вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Пӯлодов Музаффар бар асоси моддаи 247 қисми 3 банди А Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ ба маблағи бузург парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, баъди анҷоми тафтиши пешакӣ он бо таздиқи фикри айбдоркунӣ барои муайяттан баррасӣ намудан ба суд ирсол карда шуд. Корхонаи давлатии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ё МБТИ ки ба уҷратгузории манзил ва дигар молу мулки ғайриманқули мардум машғул мебошад, яке аз неҳодҳои аъзама фасодзада дар Тоҷикистон ба шумор меравад. Ба Музаффар Пӯлодов бар асоси қисми 3 моддаи 247 барои қаллобӣ ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 912 то 1460 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 5 то 8 сол таҳдид мекунад. Вале таҷрибаи судӣ дар Тоҷикистон нишон медиҳад, ки мансабдорони барои гирифтани пора ба даст афтода дар аксари мавридҳо бо пардохти ягон ҷарима аз ҷавобгарӣ халос мешаванд.